салому алейкум дӯстони азиз, бародаро як аксия шудум гуфтум ку кида маъқул меша ба ҳамин шарти мо. Бародаро мо оиди техника, ремонт ки мисол дар хонашон ҳастае ки ахел камбағал ки дар хонашон мисол духовка, радиатора мечта, тифайла, утюка ки мисол ҳамун чизша ҳамун одам сум надора ки худаш ба назди усто бара. Бародаро метавонед дар таги видеои мо комментария кунен, адресотона буге мо омада дар хонатон кӯмаки ройгон устогӣ мекунем, чизтон соз мекунем, метем. Бародаро ҳамин касе дар ҳамсоягиш дора, ҳатман мода муроҷиат кунад, якам ҳамсояша бифаҳмона, омада соз мекунем. Я раҳмат айвай. Бародаро ҳамин хе видеоро дастгирӣ кунем то дигаро бинан, ҳамин гуфтем, ҳамин чиза як пешниҳод кунем ку мардум чӣ хел қабул мекунад. Агар маъқул шав, бародаро комментарияда нависе ҳамин пешниҳод, агар маъқултон боша буге беҳтарин. Комментарияда чизе ҳаст бинависе. Бародаро раҳмат ки бо мо ҳастед. Канали мо Хурик 90 оиди ремонт ай бародаро. Зинда бошед.